рассом дар рӯи харак ҳангоми истироҳат намудан як оилаи тоҷикро нишон додааст. Дар инҷо мард бошад бо куртаи кабуду ва шим, дар сар тоқӣ дорад, таҷассум шудааст. Зан бошад бо кафшҳои ҳамон замона, бо либоси миллии курта ва рӯймолҳои калоне ки занҳо ба сар одатан мепӯшанд, бо ҳамон тасвир шудааст. ва дар инҷо бошад наврас низ тасвир шудааст ки шояд фарзандони ҳамин оила бошад, ки дар инҷо наврас дасти худро дар рӯи зонуи модар гузоштаасту бо тоқӣ ва ҳамчунин бошад дар даст як мева, шояд себе дошта бошад. Инҷо рангпардозӣ шудааст. Оила бошад шояд як оилаи намунавӣ бошад, ки рассом Сангов Юсуф худ соли 1977 ба нерӯгоҳи барқии яъне обии Роғун сафар менамояд. Дар он лаҳза ҳоло оғоз наёфта буд ин сохтмон ва ҳамонҷо бошад ҳам чеҳранигорӣ ва ҳам асарҳои худро офаридааст. Ана ҳамин асари рассон бошад соли 1977 офарида шудааст. бигӯем ки як лаҳзаи истироҳати оилаи тоҷикро аз Роғун рассом дар маркази асар қарор додааст ва ҳамчунин аз тарафи чапи асар бошад мо инҷо як мизеро мебинем, ки дар рӯи миз дуто дафтар ё шояд китоб инҷо тасвир шудааст. шояд аз навраси мазкур бошад, шояд ин наврас талаба яъне хонанда бошад. Инҷо инъикос ёфтааст ва чеҳраи ин оила дар инҷо бо таби болида тасвир шудаанд ва мард бошад ба манзара, ба самти манзараҳои нотакрори табиат нигариста истодааст. рӯи зан бошад ба тарафи тамошобин равона шудааст. шояд мард аз дидани манзараҳои зебои диёри худ ҳаловат бурда истодааст ва ҳамчунин бошад ба тарзи бо ҷузъиётҳои хурд рассом дар инҷо боз як иморатеро тасвир намудааст, ки дар назди он чандто мардони дигар ҳангоми нишастану суҳбат намудан қарор доранд ва пайроҳаи бузургеро нишон додааст, ки мошинҳои боркаш ҳангоми рафту омад қарор доранд ва дар инҷо бошад тарзи хонаҳои ана ҳамон замона тасвир шудаанд. дар паси мард бошад якто дарахти бузург нишон дода шудааст, ки яъне дарахт бебарг инҷо тасвир ёфтааст. Боз ҳам аз мо дар пасманзара яъне дида метавонем инҷо хонаҳои чанд ҳуҷрагаро дида метавонем ва ҳамчунин аз паси манзара агар бо диққат назар биандозем, инҷо ҷорӣ шудани як дарё ё ки канал нишон дода шудааст ва пас манзара бошад бо кӯҳсорон, бо силсила кӯҳсорон нишон дода шудаанд.
кӯҳсорон бошад бо рангҳои зарди тира, сабзи паст ва ҳамчунин рангҳои зарди хокӣ ё ки сафеди хокӣ нишон дода шудаанд. асари мазкур оиди як лаҳзаи зиндагии тоҷикони мо ҳикоят менамояд ва тамошобинони мо метавонанд ки аз ин асар оиди чӣ тавр бигӯем ки либос пӯшидани мардуми мо ва ҳамчунин бошад манзараҳои зебои Тоҷикистон дида метавонанд ва метавонанд баҳри худ як ғизои маънавӣ бигиранд. дар асар бошад рассом бештар аз рангҳои гарм худи ҳамин қаҳрамони асарро бошад бо рангҳои сард рассом тасвир намудааст ва тавонистааст ки рассом чеҳраҳои қаҳрамони худро на танҳо олами зоҳири онҳоро балки олами ботини онҳоро рассом ба таври воқеӣ инъикос намояд.